Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз хостам сатракҳои новинкаи реклама кунам. То охири видео бо мо бошед. Тамоми намуди сатро ҳамин, яъне видеоба ҳаст. Тамоми расцветкаҳо, беҳад сатро намудаш бисёр: сатр, шарф, рӯмолукҳои рӯи хона, рӯмолукҳо барои духтарчаҳо. Марҳамат, то охири видео бо мо бошед. Мана, нигоҳ кунед, чизҳои лозиматона, яъне сатрое, ки шумо маъқул, ҳамин видео иншоалло меёбед. Тамоми расцветкаҳо ҳаст. Сар мекунем ҳамин сатракҳои гирдаш турдор. Аҷоибот ин сатр фасона, ки хушро гирдотон, китфотона хушро маҳкам мекунад. Ина, рости гап, чиқа шуд, ман мефурӯшам. Нархаш 700 рубли буд. Асаби ки бисёртар гирифтосиям, нархаш камтар арзонтар ғалтид. Барои ҳамин нархаш мо барои шумо 550 рубли кардам. Занҳое ки ама гирифтагӣ медонанд, ин нархаш 700 рубли буд. Материалаш лапша, инҳо пат намбурорад, барои он ки материалаш Калифорния лапша. Инҳо хеле фасона, ки хушро нигоҳ кунед. 11 намуд расцветкаша. Шашта аввал нишон додам, ана панҷта, яъне 11 намуд расцветка. Духтаро, беҳад расцветки бисёр, аҷоибот, фасонак. Тамоми мана расцветкаҳо. Хоҳед, пеши султанка бошед, хоҳед, наоборот бошед. Нигоҳ кунед, чӣ хел китфа хушрӯм бошад. Хостам манам хел кушода кара нишон диҳам. Анами расцветкаҳои экрананда будагитон ҳамаш наличии ҳаст. Ҳами рӯмолокҳои секунҷи, духтаро, инҳо калоне, ки хушрӯ, инҳо кнопкадор. Хоҳед, кнопкаша пушта поинангиша мезанед, нахоҳед, мехоҳед, кушодак сар метиҳед. Одамои калонсолбам беҳад нағз, барои он ки китфакошона бошад, пиштакошона маҳкам мекунад, яъне сӯзанча намезана, осон барои пӯшиданаш занҳои калонбам. Марҳамат, нигоҳ кунед, расцветка беҳад бисёр. Мана, пушташа нигоҳ кунед, пушташ чӣ хел хушрӯам, хеле нигиндорак, нозукак, яъне нигинакоша аст. Розовыйша нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯя. Пуштакоша бинед, чӣ хел калон калонист, якунҷа пафта меистад. Инҳо 100% пат намезанад. Ҳамаш, яъне Калифорни лапшачаҳо, материалаш аҷоибот, материалаш нағз, резиновый, хеле фасонаки хушрӯя. Нигоҳ кунед, пуштам чӣ хел хушрӯ меистад. Анми расцветкаҳо ҳаст, духтаро. Кадом намудаш, яъне расцветкаҳо шумо маъқул бошад, скриншот карда, номерои имо, ватсапи ман бипартоед. Тамоми шаҳр ба доставка ҳаст. Ну, намуд мана расцветкаш буд шашта аввал, сета мана ҳозир, яъне нӯҳта расцветка. Духтаро, ки ба кадом намудаш маъқул, скриншот карда, имо, ватсапи ман бипартоед. Доставка тамоми шаҳр ба ҳаст. Ман шаҳри Новосибирск, тамоми шаҳр ба, яъне доставка равон мекунам. Доставка 300 рубл. Метавонед қати духтаро се-чор кас шуда, яъне харидорӣ кунед, доставка барои шумо арзонтар меғалтад. Нигоҳ кунед, бо ҳам хел сатрако овардем, аҷоибот, фасонки хушрӯ, сатракҳои готовый ҳо, Калифорни материалаш. Ана мехоҳед, пеши хоҳед султанкам бошед, хоҳед, наоборот кунам бошед. Аҷоибот, хел калаба хушрӯ меистад. Поёнашкаш резинка, материалаш нигоҳ кунед, дар печха мана резинка. Амихел калаба пӯшид, қолиби калле мегирад, хел ҳуй обрезон кушодак намеистад, қолиби каллатон мегирад, аз сабаби ки материалош резиновый, хушрӯ. Инҳо пат намбурарад, духтаро, ягон қати пат намбурарад, 100% пат намбурарад, барои он ки материалаш инҳо Калифорни резиновый, пат намбурарад тамоман. Нигоҳ кунед, нигинош чӣ хел аҷоибот, хушрӯ, ҳамаш ҷилош хушрӯ, нигинош тода намешавад, барои он ки материали резиновый, нигина қаппат сар намедиҳад. Нигоҳ кунед, ҷилош чӣ хел хушрӯ. Нархаш 600 рубли, духтаро. Аҷоибот, фасоники хушрӯа. Нами шаш цветашай расцветкаҳомоҳай, яъне наличии. Ҳама живой видео, духтаро. Мана, ахона живой видео крос мегон, таш картинка ёки чӣ гум рангои ягон фотошоп мехалаш не, барои он ки мана мехоҳам занҳое ки, яъне чиз харанд, таби дилошона гиранд. Духтаро, ҳамаш ҳамин обычный видео, ки камера кардаги. Мана расцветкаҳои, яъне инаша нигоҳ кунед, аҷоибот расцветка: серый ба нур, бенур, розовый, бенур, ба нур, коричневыйҳо. Тамоман расцветкамо бисёр, духтаро, ҳозир ба наличии ҳай. Мана, марҳамат, номерои имо, ватсаби ман. Аллакай ман заказҳои гирифтиам, духтаро. Рӯзи сеюм иншоалло ҳама заказҳои равон кунам, 3-юми январ, барои он ки баъди соли нав аз сеюм сар мекунад почта. Нигоҳ кунед, ин намудак, яъне нигинакҳо чӣ хел шуда, нигинакҳош товус. Духтаро, беҳад худам ба маъқул шуд ҳамин нигинои чиндагиш, барои ҳамин беҳад расцветки бисёр гирифтам. Нигоҳ кунед, нигинаш чӣ хел аҷоибот, хел хушрӯ, нежный, аболи сар сар шудагӣ то пуштака. Нигинош беҳад худам ба маъқул шуд. Нигинош мерехтагӣ не, духтаро. Мана, нигоҳ кунед, аболи сар чӣ хел хушрӯ сар шудагӣ. Аҷоибот рангош фасон, рангои хушрӯ, ҳамаш рангои ходовой, рангое ки духтарон нағз мебинанд. Мана нигоҳ кунед, апеш чӣ хушрӯ, қолаби каллато меистад хушрӯ. Расцветкаш беҳад бисёр, духтаро, 12 намуд, яъне расцветкаш аст. Мана инҳо рангакҳои кушод, мана ку рангакҳои тёмный ба мегузарем. Нигоҳ кунед, бордовый, яъне осмон ранг, тёмный кабуд, хаки, роз, грязный розовый, сиёҳ. Духтаро, ҳамаш рангҳо аҷоибот ранг. Мана ана нигоҳ кунед, бо маскаҳои аҷоибот фасон, духтаро. Беҳад хоҳиш шудагӣ буд, ки ҳамин маскаҳоям биёрам. Рости гап, худам ҳамин зимистон ҳамин маскаҳо истифода бурдам. Рости, чандтами шиносо пурсиданд, ки хай, акуҷо гирифтид, чӣ хел гирифтид, акуҷоявем. Рости, ин ҳар ҷондо фурӯхта намешавад. Худамо 350 рубли ба гирифта карда будем, мана овардам, духтаро. Лекин глазокаш тамоман тӯда намешавад. Э, худам серый гирифтагӣ, ҳамин сол ду бор, се бор шудам, аллакай 5-6 моҳ боз мекунам. Эхе, глазокаш тӯда нашуд, хушрӯ истодааст. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ ин тагашба, яъне материалашай сеткаи худаш не. Инҳо ҳамин маскаҳои хушрӯ, нигоҳ кунед, ҷилош чӣ хушрӯ. Ҳамин расцветкаҳо ҳаст барои фурӯш наличии, 250 рубли. Мана ҳамин нигиндоракҳо, тёмныйомо нигинакҳошо нигоҳ кунед. Пуштагӣ гардонам, ки нигинакҳош маълум шавад. Ҳамаш нигинош нигинои ба нури хушрӯ, намерехтагӣ. Духтаро, ки ба кадом цвет аҳми видеои мо маъқул шуд, скриншот кунед, номерои имо, ватсаби ман ба партои, доставка тамоми шаҳр ба равон мекунем. Маска дар кор бошад, мана маска, ҳама цветаша инҷоба ҳаст. Румоле ҳамихе фасонак овардем, калонак. Инҳо метавонед сатрак кара бандед, метавонед, яъне ҳамихе апушт бандед. Биёд, фасонаки хушрӯ, духтаро. Материалаш шифони турецкий ҳо, нархаш 600 рубли. Инҳо биёд, калон калони хушрӯ. Ман хай, барои удобный омаданаш апушт бастам. Хоҳед, апушт мебандед, хоҳед, апеш мебандед, чӣ хел фурат ина мебандед, барои ин ки румоли калон на. Хе, материалаш шифони хушрӯа. Ҷилошу бинед, чӣ хел ҷилош хушрӯа. Мана пуштакошам хел жемчугашай, турецкий ҳо ҳамаш. Духтаро, ки ба кадом цвето маъқул, доставка тамоми шаҳр ба ҳаст, бемалол. Ростига, малакай чаққа вақт шуд, ки доставка равон мекунанд тамоми шаҳр ба. Духтарои гирифтагӣ, мана борошни гирифтагӣ, скриншот кара мепартон. Хай, биёд, хурсанд мешавам, ки аборои гирифтагиҳошон розӣ. Мана биёд, хурсанд мешавам, ки ҳамаи кас чиз мегирад, хай, хурсанд мешавад. Духтаро, косметикаи корейскиам медонед, косметикаи корейский, либос, ҳама чи ҳаст. Духтаро, ки ба чизе маъқул, мана номерои ман ба скриншот кара партоед. Мана нигоҳ кунед, ҳами яъне таккашакҳои мехе турак овардем, пешош фасонак, 200 рубли нархаш. Духтаро, туракош бошад, 150 рубли. Беҳад нархҳо нархҳои дастрас, барои ин ки барои шумо ҳама нархҳои дастрас кунем. Духтаро, ин румолакҳои турецкий 700 рубли, сафед 500 рубл. Инҷа ба ҳаст хебечаҳои турецкий, духтаро. Инҳоям калонаке, ки хушрӯ, гирдакош нигин дорад, 350 рубли нархаш. Калон калони хушрӯ, беҳад мулоим, сарба форам хебечаҳо, гирдакош нигинак. Тамоми расцветкаша беҳад, расцветкамо бисёр, 14 намуд ба фикрам расцветкаш буд. Рости, 14 намуд. Атаги, яъне манатона бандед, сабукак, сатрак, намозхонибам беҳад нағз. Мана шаш намудаш. Мана, рости, байкиргим нею, сани банакияма киштагим нею, хеле яъне партофтам. Мана 14 намуд расцветкаш аст, бо дута болобо пуштияко ҳаст. Нигиношу бинед, чӣ хушрӯ ҷилош. Инҳо турецкий, духтаро, турецкий хебечаҳои анатоми. Инҷа ба ҳаст, мана шарфикҳои турецкий омад бо, духтаро. Шарфакҳои ғафсаш 350 рубли, турецкий. Мана омад ин Туркия. Инҳо ғафсакак бо ин ба дида сабуктараша. Расцветка бина, чӣ хел бисёр сабуктараша, 250 рубл. Тиру камон ҳаст, яъне 300 рубли. Духтаро, мана нигиндорако, расцветкаошо дидид, поима гулдорако ҳаст. Кадом расцветка маъқул, духтаро, скриншот кара, номерои имо, ватсаби ман ба равон кунед. Иншоалло, шаҳри шумо ба, яъне доставка равон мекунем бемалол. Духтаро, фикр накунед, ки хай, пула мегирад ё ки бора намефурсонад. Не, духтаро, ман аз аввал бори ҳамаи, яъне равон мекунам. Мегӯям, ки пулшагите ё телефонама ҷавоб надодиям. Не, духтаро, одамое ки почтае намедонам, марҳамат, номерои имо, ватсаби ман занг занед, ман тариқи почта, яъне бору гирифтана шумо ба мефаҳмонам. Инҷа ба ҳаст, мана ромолакҳои, яъне такашкҳои турецкий, духтаро. Анами расцветкаҳош, яъне шаш намуд расцветкааш, пушташ лента. Нигоҳ кунед, хеле лента сиёш кимкай боз набуд, анча вақт боз набуд, хакиш набуд, коричневый ҳош набуд. Мана ҳамаш омад. Мана шаш намуд амихе таккашако 250 рубли. Инҳои мо 350 рубли фурӯхтагӣ, аз сабабе ки гуфта гузаштаам, бисёртар гирифтасагиёмо камтар мо ба нархаш дастрас омад. Барои ҳамин шумо ба арзонтар кардам, ки шумоям бемалол, яъне, харидорӣ кунед. Аллакай чақа ромоломо 150 рубли, 200 рубли, 100 рубли скидка шудагӣ, духтаро. Пешина нархон нест, мана дидид. Таккашакҳои Калифорния 200 рубли, пешаш роста кашай, султан кашай, духтаро. Ҳама намуда 60, духтаро, нархҳо беҳад нархи нағз. Мана дига ҷоба дида, мана муқоиса кара бинед. Одаме ки интернет ба мефурӯшанд ё ки баъзеҳо мегӯянд, ки фалон ҷо ба фалон сом, фалон ҷо ба фалон сом. Мана дида, нигоҳ кара бинед, ки нархи ки чӣ хел, нархи ки чӣ хел. Барои одамое ки мегӯянд, ин хайку ман имина бинед, фалон одама гуфта гуфтагим него, бисёриҳо мегӯянд. Барои ҳамин мана нигоҳ кунед нарху навоя. Мана инҷа ҳаст ҳамин хиҷобое ки жемчуг дорад, пешкош султанка, хоҳед, маска кара мешавад. Мана михелако 550 рубли, духтаро, нигоҳ кунед. Мана жемчугдор химари чӣ хел фасона ки хушро, беҳад сохташ хушро. Ҳами гармакакҳои бамбуковый 500 рубли. Турецкий ҳои, яъне, 100%-ҳо, нигиноша ҷойбод, фасони хушро, 1000 рубли, духтаро. Михе расцветка ш ҳаст, анамин расцветка рӯи экран бам дидикитон. Мана инҳо Калифорния материалаш, инҳо, яъне, нигинаш мана морак. Аллакай се намуд аҳами ғолакомо шуд, намудоша дидид. Фирдавсои турецкий 650 рубл, детский ш 550 рубли, духтаро. Инҷо ба ҳаст шарфакоям хеле фасонаки хушро, 550 рубл, яъне ваяш брошка ш 150 рубли. Инҷо ба ҳаст айн шарфҳои турецкий ҷомо аҷоибот, инҳои фасони хушро 600 рубли, турецкий 650 рубли. Калон калониҳо беҳад, духтаракое ки фасонкро мебанданд, шарфҳои калон, марҳамат. Мана инҷо ба ҳаст 500 рубли, бетак кашак, инҳо 500 рубли. Ана инам бетак кашак, намазник о 500 рубли. Нигоҳ кунед, расцветка чӣ хел фасони хушро. Инҷо ба ҳаст мана шарфҳо 250 рубли, однотонный, сабукак, рӯи хонупошак. Инҷо ба ҳаст мана ай румолако, ами бенуракаш тамом шуд, дига намудош ҳаст. Анами 700 рубли турецкий ҳо. Анами намуду сохту духташу, духтаро, ҳамаш живой видео дисид, апеш чихел видео, чихел намуду сохту духташ, духтаро. Анамин буд, яъне, имрӯза видеои мо. Аҳми видео ки ба кадом намуд сатрако маъқул, духтаро, доставка тамоми шаҳр ба равон мекунем. А 5000 зоид, духтаро, тӯҳфа равон кара мешавад. Аноми, яъне, канали ман, аноми ман, барои одаме ки харидорӣ мекунад, а 5000 зоид, яъне, тӯҳфа равон кара мешаваду. Хай, тӯҳфа сюрприз. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда.